Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ курси имрӯза дар рӯи экран. Дар навори имрӯза мо мошинҳои фурӯшӣ ба нархи арзон аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон бари шумо пешкаш мекунем. Рақамҳое ки дар рӯи экрани телефон мебинед, касе ки мошини фурӯшӣ дошта бошад, дар ин рақамҳо танҳо дар Viber, WhatsApp мошини фурӯшидона равон кунед. Касе дар канали мо меҳмон обуна шавед. Видеоро то охириша тамошо кунед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. Мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. беҳтарин мошинои бародаро чӣ хел мошино дар корай дар комментария бинависед. Мо ҳатман мемонем дар навори оянда. мегузарем ба якум мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузуфи универсал, соли бароишаш 1997, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. Нақш бошад 34000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 244000 рубл. соҳиби мошин мегардад дари пеш электропакет, люк электронӣ, газ таблетка, мотор простой, кондитсионер надорад. Документош то 21 январи соли 2021. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегузарем ба мошини навбатӣ Opel Astra F, соли бароишаш 1996, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кӯлоб. нархш бошад 27000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 194000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд 7 моҳи дига танировка, 10 моҳи дига ҳуҷҷат монда. занг занед, вариантатонро пешкаш кунем. мегузарем ба мошини навбатӣ Nexi Daewoo, соли бароишаш 1996, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. нархш бошад 15000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 108000 рубл. мотор хадаҳои коробкаш зурай, аккумуляторш навай, 4 та калид дорад, баллонош дар ҳолати миёна қарор дорад, дискҳош пресиҷа, газош таблетка. мошин задагӣ пусидагӣ надорад. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегузарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 2107, соли бароишаш 2008, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. нархш бошад 15000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 108000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд документош то моҳи июлай, 4 баллон нав, моторош инжектор. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегузарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 2109, соли бароишаш 2002, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 11000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 79000 рубл. 4 баллон дар ҳолати миёна қарор дорад. нав красика кардагии мошина марамат. номерош дар рӯи экрани телефонай. занг занед, маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. мегузарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 2110, соли бароишаш 2006, объем мотор 1.7, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 15000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 108000 рубл. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. марамат, занг занед, вариантатонро пешкаш кунед. мегузарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 2111, соли бароишаш 1984, объем мотор 1, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. нархш бошад 15000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 108000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд хадаҳоиш 100%, 4 баллон дар ҳолати миёна қарор дорад. номерош дар рӯи экрани телефонай. занг занед, маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед.
мегзарем ба мошини навбатии ваз 2112 соли барои 2007 объём мотор 1.7 сӯзишвориш танҳо бензин коробка передачаш механикае мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 23000 сомон ба курси имзо гардонем 165000 рубл соҳиби мошин мегӯяд мошини сасияниш зурай нав мотор коробка ремонт кардагиай танировкаш навай ходовоиш навай карочи созай 4 баллон нав системаи музикаш 100%ай номераш дар рӯи экранай занг занед бо савдо кунед мегзарем ба мошини навбатӣ ваз 2114 соли барои 16006 объём мотор 06 сӯзишвориш танҳо бензин коробка передачаш механикае мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар хуҷанд нархш бошад 24000 сомон ба курси имзо гардонем 172000 рубл танировка документош 5 моҳаи дига мондай харидор аниқ бошад бо камтар арзон мешавад номерош дар рӯи экрани телефонай занг занед вариантатона пешкаш кунед мегзарем ба мошини навбатӣ ваз 2115 соли барои 16012 объём мотор 1.7 сӯзишвориш танҳо бензин коробка передачаш механикае мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 35000 сомон ба курси имзо гардонем 252000 рубл соҳиби мошин мегӯяд мошин карочи 100%ай фақат харидори аниқда арзон мешавад номерош дар рӯи экрани телефонай занг занед вариантатона пешкаш кунед мегзарем ба мошини навбатӣ ваз 21099 соли барои 16004 объём мотор 1.6 сӯзишвориш бензин ва газ коробка передачаш механикае мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 27000 сомон ба курси имзо гардонем 194000 рубл соҳиби мошин мегӯяд танировкаш то 6 ноябри соли 2020 моториш инжекторае 4 форсунка 4 баллон пачка задагӣ пусидагӣ умуман надорад номерош дар рӯи экрани телефонай занг занед бо савдо кунед мегзарем ба мошини навбатӣ Daewoo Tico соли барои 6996 объём мотор 1.1 сӯзишвориш бензин ва газ коробка передачаш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 15000 сомон ба курси имзо гардонем 108000 рубл 2 электропакет кондитсионер дора 8 моҳ ҳуҷҷат дорад бо савдо мешавад номерош дар рӯи экрани телефонай занг занед маълумоти бештара аз хиди соҳиби мошин дастрас намоед